Ассалому алейкум духтараку ҳама каса созаи хубин духтараку хушру ҷои акай камол омадагем аксияи калон дар пастел дастархон халатои махировни хулоса пастел любой чи дорам ман суроғаро мефаҳмонам бозори Корвон инҷа дарвозаи пажарка охири дарвозаи пажарка меша дӯстони азиз сеюм қаторай контейнери 128 бо агар суроға нофаҳмо бошад рақамҳои фурӯшандаро дар рӯи экран мемонам маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда мегирем покривалои арӯсӣ дӯстони азиз 50% тахфиф успед кунем ки тамом нашавад пастелои я одама ду одама анаи детскиёшон ҳастан наличида ана полотенсои фасони ҳам падарочни ҳам барои хона истифода бурдан дӯстони азиз як дунё намудай ман аввал дӯстони азиз якта обши абзор мекунам шумо бибинед ки чиро харидорӣ карданиян баъд аз ин скриншот карда рӯи кунед нархошон адели мега ҳоли аввал обш мекунам дӯстони азиз дар обш тамошо кунед ки чӣ доран хулос дӯстони азиз покривалои фасон дорам баъд ҳозир як дақиқа дӯстони азиз рафтем пеши курпаҳо покривалои арзонан ё дӯстони азиз назар ба бозор 50% нархошон арзон будай дастархонҳо 1001 намуд доранд ина пастелои фасон халатои махировни бания дӯстони азиз ҳам мардона ҳам занона барои туфабарӣ ҳам хушрӯй барои хитон харидан низ хушрӯй ира бинед чӣ хел покривалои фасон пастелои бои қиматӣ турецкий ва гуанжӯи борошон дӯстони азиз ина ангела фариштаҳои азиз и пастело барои шумо ҳай ин цвета бинед чӣ хел необычный молочный бо ин расветкош будай дӯстони азиз ана ёрам беҳад фасон ҳозир арӯсако беё шуна кадестан полотенсои майда калон дастархон бо нархи оптови ва дона як дунё намуд полотенсаҳои дасттозакунак барои хона як дунё намуд барои полотенса гуфтам бахшиш пастелои фасон дорам ана хеле дастархон наличида дорам баъд завес айвайш мекунад аз квадратш мекунад ки чанд сомонай дӯстони азиз аксияи калон дар пастело 180-190 сомонаро медонед чанд сомон кардаган 110 сомон зиёда аз 12-15 ранг дорад ина рангош анаме хел нишон метавонед духтарако бинед чӣ хел светако необычный фиолетовый дорад сабз дорад молочный дорад бордовый дорад красный цвет дорад сабзи чёрный дорад сабз сафед дорад сиёҳ дорад 110 сомон дӯстони азиз аксияи калон шитобен дӯстони азиз пастелои фосфортам доранд ҳамақа хушрӯ сердечкашай нархаш 115 сомонӣ аксияи калон гуфтем ба аксияи калон бе ҳадди бад монандӣ дорад нигоҳ кунед дӯстони азиз однотоновый сафеди вишивкадор аз сердечко розвишам будай дӯстони азиз намунаош беҳад бисёрай бабочка низ ҳамчунин доранд нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ намешад ки дӯстони азиз ҳама ина меёрам дона ба дона нишон диҳем агар бен аз наздик дида харидорӣ кунед дигар хел меша ё ки заказ кунед доставкатонам роӣ мекунанд дӯстони азиз дарвозаи пажарка гуфтем охири дарвозаи пажарка сеюм қатори дарвозаи пажарка контейнери 128 ҷои акай камол мегем дӯстони азиз ини тоусам беҳад фасона ни сердечкои малинки дора бо ина тигрови дӯст дорани тигро бубурен тезаи хонотон тигракоро овардани якамон ира бинед чӣ хел хушрӯ иҷода бо як динамуда бо ина сурхаи сердечкои сафед дора бо бабочкай ба зебрай дигар зиёда аз 15-20 намуд аёшай 110 сомон 115 сомон ина дӯстони азиз касе дар кора дар ватсапшон нависен шумо да адени сурат мепартен ғайр аз ин бо доштиян духтарако ватсапшон да нависен ёра чанд гуфтен 120-130 ина 110 сомон иёай дӯстони азиз нигоҳ кунед як дунё намуд дора баҷида ҳаста бо 130 сомон качествоаш дигар хел 4 налучка е ду налучкага будай духтарако ина гил майдача ки хушрӯака нигоҳ кунед ни намунаошай аз 110 сомон то 130 сомон ин навори мо буд дӯстони азиз бисёриётон медонам ки дастархон мепурзем мувофиқи талаби шумо ба навор мегирем дар инҷа нарху наво ҳар хелай аз 65 сомон сар мешавад то 600 сомон дастархон доранд дӯстони азиз масалан 65 сомон шаваз ма шумо да нишон метиҳем анамин моделай и барои хона барои столои хонамо хушрӯи бадая и майдаи чанд метрае 135 ба 135 65 сомон расветка дорае сафед дошта коричневый дошта не 3 метраш масалан 3 метра чанд сум 3 метраш 110 сомон духтарако хушрӯ ламиражи оригиналан качество бор дараҷаи олия ина дастархонашон 1001 намудай касе конкретни харидорай дар ватсап шона ҳаст шумо адени сурат мепартиян заказ қабул метавонанд доставка роӣ мекунанд 140 ин намудиша
3 метра ин намудаш 140 инаш 110 инаш 140 бо версачи бо дигар подсвети пардотон дорам бо 190 иш 3 метраш 190 сом да модели нав буда дӯстони азиз нарх наво айдасрас усу бовар мекунед ин моделора бинед чӣ бисёр ай дар WhatsApp шон чуноне ки гуфтем бинависем бо аден суратне партен ин 65 сомон бо молочный дошта светини дорам сафед дошта ин ёрам бинед чӣ хуши неш чанд сма чанд метрай 140 ба 140 иш 90 сомон версачи турецкия дӯстони азиз хулоса намунаош бисёр ай дар WhatsApp шон менависед маълумоти бештарро низ аз худшон мегирен бозори Корвон дарвозаи пажарка охири дарвозаи пажарка сеюм қатор контейнери 128 ҷои якай Камолиддин дӯстони азиз пастелои 500 сомона 230 сомон шуд бовар мекунем пастелои арусӣ вишивкадор качествои дараҷаи олӣ гуфтива гапо чизои шушта истифода мекардаги ягон чӣ намешаванд ина дӯстони азиз гоститсин пастелои арусакиам бигем гоститсиам бигем мешавад яъне барои меҳмонҳо саб сафед ё чанд 450 сомон ба дӯстони азиз 280 сомон шуда бовар мекунед нарху наво беҳади ба дастрас светои тёмни мехоҳем медонем барое ки кӯдаки майда дорен кӯдакҳои майдадор светои ториктар мегиранд бачаҳои кӯдакҳои майда чӣ қадар мебуроянд мефуранд рӯи диванда чиркин мешавад тез ина свети тёмни хулоса иш чанд сомон сердечка пахтаи тоза 350 сомон нархи аксиони аврилокай дӯстони азиз беҳади бад хушрӯай баъд ина бозам саб сафед бо расветкош ҳаст дӯстони азиз я чанд сом гуфтен аксиони ина бинед чиқо хушрӯай ирам духтаракҳои хушрӯ 480 буда 350 кардин сердечка чанд сом вишивка дор ина бинед духтаро 390 сомон 4 та налочка дорад дӯстони азиз 480 будай 390 сомон шудага ҳама чида 40% 30% 50% тахфиф арусакҳои хушрӯ машуда пастелҳои боӣ ёфтам нигоҳ кунед дӯстони азиз ина ё чанд дақиқа хушрӯа ира бинед дӯстони азиз подписчико агар аз ин пастел нахарен ягонта духтаракҳояш боша шуна кунед пастел ба дараҷаш фасони бадай ангел будай дӯстони азиз хулоса качествои бур дараҷаи олияй ина даст дар кор томоша марҳамат дӯстони азиз нархи и пастел аксиони 230 сомон шок цена нарху наво дастрас качествои бор ман гарантия беҳади бад хушрӯ ина бо вишивкои фасон ҳаста даҷа ина мучам беҳади бад фасон расветкош аст и чанд сомай 250 сомон се таранг дора ёш чанд ян арусакиё хушрӯ дӯстони азиз бинед нархи аксиони чуноне ки гуфтем 50% 40% тахфиф 350 сомон дар нархи аксия метиҳанд ира навор кардем молочниша нишон додем дӯстони азиз ани моделам не моделай сафеда молочнишай ана иш чандай покривал пастел покривал ай дӯстони азиз нигоҳ кунед ҳамира нақша мегуфтен 650 сомон хулоса дӯстони азиз нарху навошон беҳад дастрас агар беназалида харидорӣ кунед вообще ҳеҷ намешавад нархҳои дастрас качествои бур дараҷаи олӣ дӯстони азиз мада шахсан ман инаш мақбул шуд ишам мақбул шуд ишам мақбул шуд барои тёмни цветои одамое ки кӯдаки майда доранд чуноне ки гуфтем рафтуомад бисёре тез чиркин мешавад метавонед канта тёмни цвето бигирен дарвозаи пажарка сеюм қатори дарвозаи пажарка охири дарвозаи пажарка контейнери 128 ҷои якай Камолиддин аксияи калон дар палатенсои очабача нигоҳ кунед дӯстони азиз анаин пастелон нав омадагиай ҳам хушрӯй барои арусакҳом хушрӯй бада дуекан очабача яъне душавои лицавои дӯстони азиз нархҳои аксия кати гумтона 80 сомон 70 сомон 70 сомон дӯстони азиз дар ин бай анам ё 80 сомона як обшабзор кунам бинед аввал ина рангош беҳади бад хушрӯ мана дӯстони азиз ина каседа дар кораи марҳамат 70 сомон двойкан гуфтем ку лицавой душавой 70 80 70 сомон дӯстони азиз аксияи калон дар палатенсоҳои душавое ки 80-90 сомон буд оригиналошай ҳам мужское ҳам женское качествои бор дараҷаи олӣ ина яча дастшон додидаган нигоҳ кунед чӣ калонаки хушрӯй ина ай ҳамиҷа саркадаги ай анамҷа саркадаги нархи аксия 45 сомон иҷам 45 иҷарам низ 45 45 45 то ҳамҷа 45 то анамҷара 45 сомона духтаракҳои хушрӯ 50% тахфиф у палатенсои безебак нест дӯстони азиз оригиналошай хушрӯошай яъне хеле качество дора ку шушта истифода мекунем ягон чӣ намешавад ранг намеброранд хеле
танарам овқапа ки хушра хулоса дӯстони азиз ина аз ино низ агар обтови ам харен доставкатон мекунам агар донаи ам харен доставкатон рой мекунам 45 сомон нархи грандиозни бадай бозори Корвон дарвозаи пажарка сеюм дарвозаи пажарка охири дарвозаи пажарка дӯстони азиз контейнери 128 ҷои акай камолидин дӯстони азиз нигоҳ кунед хеле дастархона оварда 25 сомон гуфтена 20 мешида дӯстони азиз ай сафед дорам молочный дорам биаҷар нишон тием ира дидан материал хушрака шута истифода мекунем ё анам ёз 20 сомони ана 20 ма дошта 25 ма дошта дӯстони азиз и ҳами чизая ина дӯстони азиз нигоҳ кунед нарх наво беҳад дастрас 20 сом 25 сом вақте ки аз 100 сомон зиёд харидорӣ мекунем баъд дар он ҳол доставка равон мекунад дӯстони азиз марамат бозори Корвон дарвозаи пажарка сеюм қатори дарвозаи пажарка охири дарвозаи пажарка контейнери 128 ҷои акай камолидин доставка хоҳед доставка аз наздик дидан хоҳед суроға нофаҳмо бошад метавонед дар рақамҳои фурӯшанда нависед ани полотенса чанди пачкаш از 35 сомон сар мешавад аз 35 сомон то 45 сомона полотенса рукавои яъне дасттозакунак барои хона барои меҳмонӣ низ ҳамчунин сафед рангошам дорам сафед молочный бардови рангош беҳад бисёр сери хулоса сабз любой ранга дорам метавонед даромада дар ватсапшон заказ кунед дӯстони азиз ана и подарочниё чанда подарочниё ё ки барои меҳмонӣ ино 65 сомон буде дӯстони азиз дӯстони азиз покривалои 600 700 800 сомона турецкиё качисои зурша арзон кардиян ине таганги нигоҳ кунед дӯстони азиз 380 сомон 450 сомон 650 сомон буда 470 сомон кадаген се модел ҳозир бо ма шумо мерам дохили мағоза дӯстони азиз даҷа бо покривал вибрш беҳади бад бисёра нигоҳ кунед ина касе дар кораи арусакои хушрӯ шитобен ки тамом нашавад ҳар рӯзи хеле аксия намешавад дӯстони азиз и хушрӯги покривал биден духтаро и чанда и адёл дорад дӯстони азиз ҳоҷат ба адёли покривал дига нест и худаш роли покривал роли адёл ҳама чира бозӣ мекунад налучкошам низ ҳамчунин дар сурат чизе ки ҳаст ба хаёлам дахилашам меояй турецкий адёл дорад покривал дорад пастел дорад протеин яъне и чанд смака 570 сомон нархи аксиониш кадомша ки нархша нагуфтем дар ватсапшон скриншот кунед роя кунед нарх навоша бо шумо адели мега сето чони ам ход дорен ане ки озне 570 гуфтен аз ранги сершам буде дӯстони азиз беҳади бад хушрӯак ина бинед духтаракои хушрӯ бозам шок дӯстони азиз 7 персона покривал 5 та налочка просим пододеяльники курпа покривали рӯи диван нархш 600 сомон будай ҳозир аксия кати 380 сомон шудай нарху наво бовар кунен дастрас ман шахсан худам нархоро дидам нархо маъқул шуд боро низ ҳамчунин маъқул шуд нигоҳ кунед ина просинаш не болиш налочкаи болишчай не налочкаи болиштаи калонша 4 налочка хулоса дорад ина бинед покривалша дӯстони азиз ман ира худам кушодам тоби шумо бубинед ки дар дохилаш чӣ ҳастай нигоҳ кунед ана дӯстони азиз молочный дорад сафед дорад дӯстони азиз ноз меғалта 380 сомон нархи аксиони шумо да дига дӯстони азиз ҳоҷат ба покривалам нест гуфтем ҳоҷат ба ваям нестай чӣ меган покривалам дар кор нест дига уже роли покривала бозӣ мекунад дар ҳолати пастел покривал истифода бурда метавонед 7 персона дӯстони азиз нархи грандиозни 380 сомон 50% тахфифай успед кунед бозори Корвон дарвозаи пажарка дӯстони азиз дарвозаи пажарка охири рядаш сеюм ряд мешавад дӯстони азиз контейнери 128 ҷои акай камол курпои арӯсӣ чандай курпои арӯсӣ гуфтам духтарако ира ҳама истифода бурдам курпои нархша меган я бор ина бин чиқа курпи неё 190 сомон курпошам дахостам дар давоми видео бо шумо қати суҳбат кунам нарх бигум